این بار بخصوص در دوره استاد عینی بحثی تاجیکی و فارسی، تاجیکی و ترکی، بحث‌های هم تمدنی، هم جغرافیایی، هم سیاسی بود و استاد عینی و تمام نزاکت این بحث‌ها رو به نفع ملت تاجیک تو توانست حل کرد. дуруд бинандаи азиз ва арҷманд, дар ин навори кӯтоҳ ман мехоҳам дар бораи канали Абдуллои Раҳнамо барои шумо маълумоти мухтасар диҳам. Канал 16 майи соли 2021 таъсис дода шудааст ва чӣ тавре ки аз шарҳи канал бармеояд, канал канали расмии Абдуллои Раҳнамост ва 58 подписчик дорад. дар YouTube канал кушодани Абдуллои Раҳнамо ва фаъолият кардани онро метавон ҳамчун фаъолияти блогерӣ ба қалам дод. оё мешавад ки мо Абдуллои Раҳнаморо блогер гӯем ё ӯ худро ҳамчун блогер меҳисобад ё не? инро албатта худи Абдуллои Раҳнамо метавонад посух гӯяд. нигоҳ кунем мебинем ки муборизаи мо, иродаи мо, мавқеи мо дар забон ҳамеша ифода ёфтааст ва забон он парчаме будааст ки ҳаргиз хам нашудааст, ҳаргиз поён нашудааст. мардуми мо ҳатто замоне ки динро қабул карданд, забонро иваз накарданд ва дар тамоми таърихҳо омадааст ки дар бухоро, дар самарқанд, дар осиёи марказӣ мардум аввал ба забони тоҷикӣ, албатта забони тоҷикӣ ба ин маънош он вақт набуд, дар оғози асри 8 ба забонҳои модарию маҳаллии худ ибодат мекарданд ва худи ҳамун аввалин тарҷумаи матни намоз ки масалан то ҳозир ҳаст, масалан бинед ҳозир ҳам ин танҳо дар тамоми ҷаҳони ислом танҳо тоҷико аст ки дар вақти намоз хондан мегӯяд ки ният кардам бигзорам 2 ракат намози бомдод. яъне бинед ки забони тоҷикиро вориди ибодат карданд ва танҳо дар байни миллати мо, ина ман ҳатто дар мусулмонони амрикову аврупо ҳам надидам, танҳо дар байни миллати мо намозҳои исломӣ номи тоҷикӣ дорад. бомдод, пешин, шом, хуфтан, ино номои тоҷикӣ аст, номои арабӣ нест. ба арабӣ ино номои худшона доранд ва дар тамоми ҷаҳони ислом бо номои арабиш мегӯянд. масалан мегӯянд намози аср шуд, намози ишо шуд, хоб намози мағриб шуд. ино ва аҷибаш ин аст ки анамин ниятҳои намози тоҷикӣ дар тамоми минтақаи осиёи марказӣ ва уйғуристони чин роиҷ шуда буд ва тоторҳо, қирғизҳо, туркманҳо, узбекҳо, уйғурҳо то ҳозир муқаддимаи оғози намозашонро ба тоҷикӣ мегӯянд ва оно фикр мекунанд ҳамин арабӣ аст, ҳамин мусулмонӣ аст. лекин ин ҳолати хеле ҷолиб аст ки забон чунин пойдор монд ва як падидаи бисёр аҷиби дигар ки мо ина аз академияи илмҳо устод ҳастанд, аз институт унҷа дастхатҳои зиёд ҳаст. як падидаи бисёр ҷолибе ки ман мехоҳам ҳамонро таъкид кунам ин аст ки аввалин тарҷумаҳои қуръон ҳам ба забони тоҷикӣ буд. чаро ин чӣ маъно дорад? яъне агар шумо тарҷумаҳои қуръон ки дар асри 8 шудааст, дар аввали асри 9 шудааст бинед, мисли тарҷумаҳои қуръони имрӯз нест ки фақат ҳамун феълу исмаш тоҷикӣ бошад. ҳамаи калима, ҳамаи матнаш тоҷикист. ина як мисол овардам, агар нусхаи қуръони асри 9, аввали асри 9 дар бухоро тарҷума шудааст, дар музеи остони қудси разавӣ дар Машҳад дар Ирон маҳфуз аст ва доктор Алии Равоқӣ онро ба забони имрӯз баргардондааст. шумо агар ҳамун матни қуръона бинед, қуръони тоҷикӣ, нусхаи остони разавӣ комилан тоҷикист. вале агар як тарҷимаи асри 15, асри 19, асри 20 қуръонро ба тоҷикӣ бинед, қариб ҳамаи истилоҳоти арабии қуръонӣ боз дар тоҷикишам омадааст. масалан агар гӯяд ҳаза китоб, ӯ мега ин китоб аст, аммо дар ӯ қуръони аввал намегуфт ки ин китоб аст, китоб арабӣ буд.
گفت این نامه است از پروردگار مثلا. یعنی تمامی متن تاجیکی بود. بعدا در عصرهای میانه در دوره خصوصا این ترک ها این ترجمه های پر از عربی پیدا شدند، وگرنه ترجمه های دو عصر اول اینم خیلی بود که در برابر همه اصطلاحات قرآنی اصطلاحات تاجیکی بود و همین قدرت او زبان را نشان می‌دهد. видеороликҳо дар асоси баромадҳо ва маърузаҳои аблои раҳнамо дар конференсҳои ватании байналмилалӣ таҳия гардиданд. این 1000 سال بی‌دولتی که ما تلقین میکنیم از نظر جایگاه خود ما در منطقه چه تاثیر دارد؟ از نظر جایگاه بین المللی ما چه تاثیر دارد؟ مثلا باید همین برادرای همسایه به ما یک رحمتنامه دهند که شما از همین 1000 سال دست کشیده و ما همین را به نام خود کردیم. дар канал аз баромадҳо ва маърузаҳои аблои раҳнамо аз соли 2021 то имрӯз ҳамагӣ 31 навор ҷой дода шудааст. تشبس خوب نشان دادن که هر یک خاندان به اینه تقدیم کردن. برای چه؟ برای اینکه همه کتاب شناسنامه ملت. канали раҳнамотиҷей дар ютуб ки ба номи донишманди маъруфи тоҷик сиёсатшинос ва шоиру муҳаққиқ аблои раҳнамо тааллуқ дорад, ман силкаи онро дар канали худ мегузорам ва нафароне ки мехоҳанд аз ин канал дидан кунанд ва маърузаҳои аблои раҳнаморо тамошо кунанд, метавонанд тариқи ин силка даромада бинанд. падруд то наворҳои оянда.